диети 2025 собит намуд ки таваҷҷӯҳ ба бозори Тоҷикистон меафзояд. ширкатҳои хориҷӣ омодагӣ нишон доданд ки ба самтҳои афзалиятнок аз ҷумла экосаёҳӣ ва саёҳии варзишиву фарҳангӣ сармоягузорӣ кунанд. инак пас аз иштирок дар ин намоишгоҳ ва диду боздидҳо аз иқтидорҳои саёҳиву сармоягузории кишвари мо, намояндагони бахши саёҳӣ шоҳигарии Арабистони Саудӣ барои ҳамкорӣ бо ширкати саёҳӣ Somon Travel изҳори омодагӣ намуданд. ҳамин тариқ бо дастгирии ширкати ҳавопаймоии ватании Somon Air ва ширкати саёҳӣ Somon Travel гурӯҳи сайёҳон аз шоҳигарии Арабистони Саудӣ ба Тоҷикистон ташриф оварданд. ин нахустин сафари ман ба Тоҷикистон аст. бисёр кишвари зебо ва мардумони меҳмоннавоз. ман аз сафари худ ба Тоҷикистон бисёр хушҳол ҳастам. умедворам он гунае ки тасаввур мекунам, сафари ман ба кишвари шумо бо хотираҳои рангин ҷамъбаст мешавад. ҳадафи асосии сафари мазкур таҳкими робитаҳои шарикӣ, табодули таҷриба ва шиносоӣ бо иқтидору имкониятҳои саёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар дораи ин сафар меҳмонон аз маконҳои саёҳиву таърихии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атрофи он дидан намуданд. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон сайёҳони хориҷӣ бо таъриху фарҳанг, анъана ва дигар суннатҳои ниёгони мардуми тоҷик аз наздик шиносоӣ пайдо карданд. ба меҳмонон дар толорҳои намоишии осорхона сайрҳои осорхонавӣ ташкил карда шуд. меҳмонон дар толорҳои намоишии осорхонаи миллӣ бо табиати зебоманзари Тоҷикистон, фарҳанги пурғановат ва давраҳои пурифтихори таърихи халқи тоҷик аз наздик шинос гардиданд. ба сайёҳони хориҷӣ иттилоъ дода шуд ки соли гузашта 7584 сайёҳи хориҷӣ осорхонаҳои шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонро тамошо карданд. баъдан меҳмонон ба тамошои маҷмӯаи таъриху фарҳангии қалъаи Ҳисор рафта бо таъриху фарҳанги бостонии тоҷикон шинос гардиданд. меҳмононро дар майдони маҷмӯаи таъриху фарҳангии қалъаи Ҳисор чун анъанаи неки мардуми тоҷик бо нону намак ва бо суруду мусиқӣ гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. зимни тамошои маҷмӯаи таъриху фарҳангии қалъаи Ҳисор ба меҳмонон доир ба таърихи ин маҷмӯаи таърихиву фарҳангӣ маълумоти муфассал дода шуд. дар даромадгоҳи маҷмӯаи таъриху фарҳангии қалъаи Ҳисор бори аввал бо як шеваи нав ва либосҳои миллӣ миёни ширкати саёҳии Somon Travel ва ширкати гардишгарии Tayiba Float-и шоҳигарии Арабистони Саудӣ созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расид. ҷонибҳо тасмим гирифтанд ки дар ин росто ояндаи наздик миёни шаҳрҳои Душанбе ва Риёз хатсари мустақими ҳавоӣ ба роҳ монда шавад. умед аст ки ин созишномаҳо натиҷаи дилхоҳ медиҳанд ва ба рушди сайёҳӣ, ба ҷалби сайёҳони шоҳигарии Арабистони Саудӣ ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон ба он заминаи мусоид фароҳам меорад. имрӯз бар пояи сиёсатҳои хиратмандонаи роҳбарони ду давлат дар муносибатҳои дуҷониба такони ҷиддӣ бахшида шуда ва густариши бемайлон мушоҳида мегардад ва якчанд созишномаи ёддоштҳои ҳусни тафоҳум то ба имрӯз ба имзо расида, масъалаи ба имзорасонии дигар санадҳо ки ба манфиатҳои муштарак ва ноил шудан ба рушду шукуфои ду кишвар нигаронда шуданд мавриди баррасӣ қарор доранд. номи ман Муҳаммад Базет аст. ман шаҳрванди шаҳри Мадинаи Мунаввараи Арабистони Саудӣ ва роҳбари ширкати сайёҳии Tayiba Float мебошам. ин дуюмин сафари ман ба Тоҷикистон аст. дар доираи ин сафар мо бо роҳбарияти ширкати сайёҳии Somon Travel ёддошти тафоҳум ба имзо расонидем. умедворам ки ҳамкориҳои мо бо ширкати сайёҳии Somon Travel қадами муҳиме дар роҳи таҳкими муносибатҳои байналмилалии сайёҳии Тоҷикистон ва шоҳигарии Арабистони Саудӣ такони ҷиддӣ мебахшад. гуфтаам ба маврид аст ифтитоҳи хатсайри нави ҳавоӣ миёни Душанбе ва Риёз аз ҷониби ширкати Somon Air имкониятҳои навро барои ҳамкорӣ ва рушди сайёҳӣ фароҳам хоҳад овард. қисми фарҳангии сафари мазкур низ аҳамияти хоса дошт. намояндаи фарҳанги шоҳигарии Арабистони Саудӣ барномаи миллии фарҳангии худро ки унсурҳои мусиқӣ ва ҳунари миллиро дар бар мегирифт пешкаш намуд. ин чорабинӣ рамзи дӯстӣ ва ҳамгироии фарҳангӣ байни ду миллат унвон мегардад. ҷонибҳо изҳори омодагӣ намуданд ки дар фурсатҳои наздик гурӯҳҳои сайёҳии тарафайнро ташкил мекунанд. дар ин замина оғози хатсайри нави Душанбе Риёз аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Somon Air имкониятҳои нави ҳамкорӣ, ташкили бастаҳои сайёҳии Somon Travel ва тавсеяи робитаҳои иқтисодиро фароҳам хоҳад овард. ҳамкориҳо байни ширкати сайёҳии Somon Travel ва Tayiba Float ҳамчун қадами муҳим дар таҳкими нуфузи байналмилалии сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рушди муколамаи фарҳангӣ миёни Тоҷикистон ва шоҳигарии Арабистони Саудӣ арзёбӣ карда мешавад.